Сироҷиддин Муҳриддин аз Питер Маурер дархост намуд, ки ба Афғонистон мин ҷумла ба сокинони водии Паншер ҳар чӣ зудтар бояд кӯмаки башардӯстона фиристода шавад. Вазири умури хориҷии Тоҷикистон Сироҷиддин Муҳриддин, ки дар раъси як ҳайат дар кори 76-уми Маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид дар шаҳри Ню-Йорк иштирок мекунад, бо президенти Кумитаи Байналмилалии Салиби Сурх вохӯрӣ ва мулоқот доир кард. Дафтари матбуотии Вазорати умури хориҷӣ хабар медиҳад, ки мулоқоти Сироҷиддин Муҳриддин бо Питер Маурер рӯзи 21 сентябр баргузор гардид. Манбаъ меафзояд, зимни мулоқот Муҳриддин ва Маурер перомони ҳамкории Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Кумитаи Байналмилалии Салиби Сурх табодули назар намуданд. Ҳамзамон ҷонибҳо ба вазъияти феълии Ҷумҳурии Исломии Афғонистон низ дахл намуданд. Вазири тоҷик аз роҳбари Созмони Милали Муттаҳид дархост намудааст, ки ба Афғонистон бахусус ба сокинони водии Паншер ҳар чӣ зудтар кӯмаки башардӯстона фиристода шавад. Дар ҳамин ҳол вазири тоҷик муколамаи сатҳи баланд оид ба таъмини амнияти мардуми Афғонистон иштирок ва суханронӣ кард. Вазири тоҷик аз ҷумла қайд намуд, ки ҳуқуқи занону духтарони афғонистонӣ бояд шуда онҳо ба таҳсили кор таъмин карда шаванд. Ин вазири тоҷик дархост намудааст, ки кишварҳои таъсиргузор ва созмонҳои байналмилалӣ ҳар чӣ зудтар садди роҳи зулму шиканҷа ва беқонуниву беназмиро дар Афғонистон шаванд ва дар кушодани роҳҳо барои расонидани ёрии башардӯстона ба мардуми Паншер ва дигар минтақаҳои Афғонистон мусоидат намоянд.